ассалому алейкум, бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. Бародари азиз, ҳозир мо дар як ҷо қароре дорем ки бародарам хати ака Саидҷон, салому алейкум, чӣ хеле ака, созаке, хубаке, парвардигор дар кор бурад баракатта, Аллоҳу акбар бародарам. Нигоҳ кунем бародарҷонам, мо дар магазини акаем, магазини бародармо қарор дорад дар метро Марино, Шерои Нар. Бародармо бародари тоҷики худмона, иншоалло ба амри худо ягон бегона нест, ягон каси дигар нестай. Ва аз ҳамадан беҳтарин хубтаринаш бародарҷонам, номерша ман мемонам, як намуд формаи ҳаста, як намуд формаи ҳаста, мақсад качествени бародари азиз. Ҳастанд ҷойне ҳастанд ки мерен медурен, мақсад ҷое ҳастанд мерен медурен, ана нест, качествени нест бародаро. Марҳамат, зангш бизанен, любое время, амхелас ака, бисёр соат ҷавоб метаҳ. Зангш мезанед, ака ҷавоб метаҳад дар номро. Ҳозир бародари азиз мо якчанд модела ишон метаҳем. Модело бисёр ҳанд. То есть якчанд модела ишон метаҳем, WhatsApp да метавонем ки муроҷиат кунем. Ёки Instagram хичани мемонем. Амхелас ака. Суратош насаймаш. Ҳозир любой модель шо ишон метаҳ. Пеш омадам ги ишониште. Ана футболкаи ролла пурем. Мисол бародари азиз ин намудаш ҳастад. Номрора мо ба хотире мемонем ки любое время, любой момент метавонем ки масъалаи доставкашда зангш бизанем. Фарқиш нест. Ака любой ҷо. Любой ҷо ака Саидҷон? Любой ҷо, любой ҷо. Фарқ надорад. Хо Тоҷикистон. Мисол бародаро ба ки мега шунидан кай бувад монанд дидан. Ҳамин адреса мера пропогиза буго. Метро Марино, шашум виход. Маринский пассаж, якм этаж. Бародари азиз нигоҳ кунинда, мақсад ҳами метро Марино даги вақте ки омадӣ, дар ҳамин ҷа ки омадӣ, бог мебиниш. Любой бародарое ки ҳастанд, ҳамин ҷа ҳастанд, гу бародарои тоҷик ҳамин ҷа бисёр ҳастанд. Номрош нагирифт, бародаро WhatsApp да метавонед муроҷиат кунед. Ҳозир попшои хуба ишон те, ҳам попшое ки гап зади ку. Попшое гап зади ку, анам попшоро ишон. Ина тапочкое ҳастае ки ина. Диёр. Анай тарафша хишрӯ ишонте, анам хелхади, анам воша ишонте. Прада обув. Дидем бародари азиз, мақсад баъд бародари азиз, инҷа ҳастай бруки, баъд инҷа ҳастанд бародари азиз, бруки ҷинсои хуб ҳастанд. Бруки ҷинсое ки качествени. Мақсад на ин ки як бор бушӯиш рангш брава. Ино аз ӯ сорт нестанд бародаро. Чистак формаҳои хуб. Таҳа тор любой намудаш. Дидестен Шерои Нар. Бародари азиз, худо нигаҳбонтон боша, дар амони Аллоҳ бошен. Хоҳиш мекунем навора паҳн кунем бародарҷоно. Иншоалло ба амри худо ма ин чизора мепартом бародаро. Баъд буд дар телеграмани худо хоҳад дод ма як чӣ мекунем мепартом, номерои акара мепартом, метавонем ки любое время зангш бизанем. Чӣ гуфти ака Саидҷон? Хоб азорам. Баъд ака Саидҷон на ки биёен ҳаминҷа бигӯянд ки мо канали Бобои Лангарӣ омадаем. Арзонш ки баъд чӣ мегӯяд? Шунавидем бародарам, метавонед любое время алоқаш кунед. Худо нигаҳбонтон. Худ асосе. Иншоалло. Хоб.